яке аз суханони беҳтарини асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон доимо пеш аз оғози барнома телевизиони ахбор садо медиҳад: дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи ана ҳамин сарзамин кунед ки чунин давлати азизу маҳбуб доред. дар ин ҳошия рӯ меоварем ки мардуми сарбаланди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон яке аз фатҳу иқболи баланд дар он аст ки дар боми ҷаҳон зиндагӣ мекунем. боме ки дар он миқёси собиқ 15 яъне давлати рӯи дунё, яъне 15 давлат республикаи даврони иттиҳодаи шӯравӣ машҳур гардида буд, ки ҳаст имрӯз ва аҳамияти таърихӣ дошта, ки тамоми таваҷҷӯҳи сайёҳони дохиливу хориҷиро ба худ ҷалб менамояд. яъне гурӯҳҳое пайдо шуданд, ки яъне дар таърихи фарҳанги машҳур будани манотиқи худ дур гардидаанд. шумо худ аз ҳодисаҳои охире ки дар минтақаи Бадахшон рух дода буд огоҳ ҳастед. яъне пайравони гурӯҳҳо дар нохунак буда гардида хонандагони азиз, шумо худ аз ҳодисаҳои охире ки дар минтақаи Бадахшон рух дода буд истодааст, огоҳ ҳастед. нахуд пеши роҳи 4 ҷавони гумроҳро гирифта натавонем. масалан, падару модарони азиз, раисони кумитаҳои маҳал. пас чаро хомӯш ва ё бетарафиро ихтиёр кардаем? ҳар яки мо агар як нафар як ҷавон писареро агар насиҳат кунем, яъне мо ҷавонмардиро иҷро мекунем ва оқил будани моро шаҳодат медиҳад. хотири ҷинояткор сипар созем. нахуд дӯстон, устод лоиқ фармудааст: вақти он аст эй қалам буранда дар зид теғ, вақти он аст эй сухан ғуранда дар гарди зид теғ. зери ана ҳамин байти устод ҳамаи мову шумо дар ин рӯз масъул мебошем, то тавонем ба воситаи сухан ва навиштаҳо дар сомонаҳои интернетӣ ба нуқтаи даркории чунин гурӯҳҳо вокуниш нишон диҳем, то онҳо аз нияти нопоки худ даст кашанду дилашон ба ватани азизамон сӯзад.